Салом мегзорем ба масъалаҳои матнӣ ва дар ин ҷо ҳаст масъалаи 163. Вақте ки саёҳ нисфи роҳ ва боз 5 километр тай намуд, 15 километри роҳи дигар боқӣ монд. Дарозии ҳамаи роҳ чанд аст? Ва дар ин ҷо мо бояд x-ро бибинем, яъне ки x дарозии роҳ мешавад баробар, яъне ки x тақсими 2 ин ними роҳро тай кард ва 5 километр боз тай мекунад табаъдан ва 15 километри дигар монд. Ва ин як муодила шуд ба мо. Анакун мо метавонем чӣ кор кунем? Ҳамин x-ро бо ҳамроҳи шумо ёбем. Хуб, агар x минуси x тақсими 2 шавад, ин тарафаш баробари 20 мешавад. Инҷо 15 аст. Хуб, дар ин ҷо мемонад x тақсими 2 баробари 20 ва x баробар мешавад ба 40, яъне ки 2-ро ба 20 зар мекунем, мешавад 40. Ва ҷавоби 163-ро интихоб мекунем. 40 километр мешавад. Хуб, 164. Вақте ки саёҳ нисфи роҳ ва боз 1 километр тай намуд, 12 километр роҳ боқӣ монд. Хай, инро низ бо ҳамин тарз чӣ кор мекунем? Ҳал мекунем. Ҷамъи 1 мешавад ва ҷамъи чанд мешавад? 12 ва x-ро агар ёбем, агар дар ин ҷо мешавад 26 километр. Хуб, мегзарем ба машқи дигар. Дар ин ҷо ҷавоб C аст. Вақте ки саёҳ нисфи роҳ ин масъала низ ба монанди масъалаи пештара ҳаст. Метавонед ки худатон ҳал кунед. Ва мегзарем ба машқи 166. Дар толор 8 гурӯҳи тамошобин, ки ҳар кадоми он аз 42 нафар иборат аст, нишастааст. Онҳо барои чипта ҳамагӣ 5376 сомонӣ харҷ карданд. Нарх як чипта чанд сомонӣ аст? Яъне ки дар ин ҷо 8 гурӯҳ ҳаст, зарби 42 мекунем, ин ҳар як одам мешавад ва ҳамаи онҳо чанд қадар сарф карданд? 5376 сомонӣ сарф карданд. Мо бояд инро ба x сарф кунем аз ин тарафи муодила, яъне ки ҳар одам чанд қадар сомонӣ чӣ кор кард? Додааст. Хуб, ва дар ин ҷо x баробар мешавад. Хуб, 5376 тақсим мешавад ба 8 зарби 42. Ва агар инро ёбед, агар чанд мешавад? Тақсим мекунем. Хуб, тақсим кардем, чанд мешавад? Аввал ба як рақам тақсим кардан лозим аст, баъдан ба дигар рақам. Хуб, агар ба 8 тақсим кунем, ҳама инро чанд мемонад? Ба 8 тақсим кунем, агар хуб 800 чанд мешавад? Баъдан биёед тақсим мекунем. 5376 ба тақсими 8 кунем, агар дар ин ҷо чанд мемонад? 8 48 мешавад. 48 ва дар ин ҷо чанд мемонад? 5 мемонад. 57 8 56 1 мемонад ва 16 мешавад. 8 16 ва дар ин ҷо 672 бояд тақсими 42 кунем. Чанд мешавад? Так, 42 1 медиҳем, 42 мешавад. Минус мекунем. 5 2 25 мемонад. 2 дигарро мегзорем ва ҳама инро агар ба 6 сарф кунем, чанд мешавад? 6 кара 2 12, 6 кара 4 24, 25. Хуб, 16 мешавад ва ҷавоби ҳама ин 16 мешавад ба мо. Хуб, тақсиму забрро бояд шумо карда тонед, чун тақсим забрҳо бисёр осонанд ва мо онҳоро намебинем. Бо ҳамроҳи шумо танҳо бояд мо худамон ҳисоб кунем онҳоро, барое ки ин алкай дар ин синфи 11 ҳастед. Ин алка маънои онро дорад, ки шумо хеле чизои осона метавонед. Хуб, дар ин ҷо ҷамъоварии пахташаш бригада иштирок кард, ки ҳар бригада 23 нафар аст. Зарби 23 мекунем. Коргаронам қомусди кор доданд. ҳар як коргар чанд сомонӣ гирифт, яъне ки боз ҳамон зарби x мекунем, баробар мешавад ба 10350. Хуб, тақсим кардан лозим аст. Хуб, агар ба калькулятор ҳисоб кунем ҳозир. Хуб, агар ба калькулятор ҳисоб кунем, ин чанд мешавад? 758 мешавад. 75 сомонӣ мешавад. Яъне ки ҳар як
куркар 75 сомонӣ гирифт. Дар ин ҷо ҷавоби 75-ро интихоб мекунем. Дар ин ҷо ҷавобаи 16-ро чӣ кор мекунем? Интихоб мекунем. 168. Хуб 168 ба монанди 167 аст. Хуб 169. 169 дар ин ҷо гуфта шудааст ки дар як васт шогирд устои 120 дастгоҳ ва худи усто 36 дастгоҳ зиёдтар таҷриба карда, яъне ки 120 ҷамъи 36. ин ани усто мешавад, ин ани шогирд ва ин баробари х мешавад. Ва агар ҳамашро ҷамъ кунед, агар х баробари 276 мешавад. Бале 276 мешавад ва 276 ҷавоби б-ро чӣ кор мекунем? Интихоб мекунем. Мегузарем ба машқи 170. ва дар ин ҷо гуфта шудааст ки ба монанди 169 аст ин мисол. худтон кор карда метавонед, яъне ки 432 аст. Дар ин ҷо камтар, яъне ки ҷамъ мешавад 432 минуси 53 мекунем. Минуси 53 мекунем, чунки комбайни дуюм 53 тона камтар, яъне ки 432 минуси 53 мешавад, ин х мешавад. Х баробар мешавад 432 ҷамъ мекунем, минуси 53 мекунем ва ин мешавад 811. 811 ҷавоби д-ро интихоб мекунем дар машқи 170. мегузарем ба машқи 171. дар як хуҷагӣ ҳам қадар гов аст, дар дигар хуҷагӣ ҳам қадар зиёдтар парвариш карда мешавад. Дар хуҷагӣ чанд аст, яъне ки онҳоро ҷамъ мекунед ва ҳосили х-ро меёбед. Инро низ худтон ҳал карда метавонед. Дар троллейбус ҳам қасаввур будам фаромадан, яъне ки ба монанди машқи 171 аст. ҳал карда метавонед. Бисёр машқи осон аст. дар ин ҷо низ гуфта шудааст, савол шудан дар ин ҷо низ шумо низ ҳал карда метавонед. 172 аст. хуб, агар ҳал карда натонистед, дар комментария нависед. дар ин ҷо низ бисёр машқи осон аст. Савол шуда, бале машқи осон аст, танҳо ҷамъу таҳр аст, тамом. агар зардулам қасоси шавад, агар чанд килограмм мураббо ҳосил мешавад, яъне ки мо 20 килограмм зардулу дорем, аз ӯ 16 килограмм мураббо ҳосил мешавад. аз 45 килограмм зардулу чӣ қадар х мешавад? яъне ки х баробар мешавад ба мо 20, дар ин ҷо тақсими 20, дар ин ҷо 16 зарби 45 мешавад. хуб, агар ина тақсим кунем ба 4, дар ин ҷо мемонад чанд? 5, дар ин ҷо мемонад 4. хуб, ва 5-ро агар ба 45 тақсим кунем, дар ин ҷо мемонад 9 кара 4 мешавад 36 ва 36 ҷавоби c-ро дар ин ҷо чӣ кор мекунем? Интихоб мекунем. 36 килограмм ҳосил мешавад. 176 гуфта шудааст ки 4 метр матто 180 сомонӣ ҳаст. 10 метр матто чӣ қадар аст? х, яъне х баробар мешавад 4 180 зарби 10 баробар. хуб, 1800 ё 18 тақсими 4 кунем, агар 4 мемонад ва 4.5 мемонад. 4.5 зарби 100 450 мешавад. 450 сомон. аро интихоб мекунем. мегузарем ба машқи 170. машқи 170 ба монанди машқи 176 аст. ҳал карда метавонед. мегузарем ба машқи 178. хуб, 5 тонна шакар захира гардида буд. ба моғзаи якум ҳам қадар, ба моғзаи дуюм қадар зиёдтар шакар фиристода шуд. амбоз чанд қадар шакар боқӣ монд, яъне ки дар мағозаи якум 1195 килограмм дар мағозаи якум ва дар мағозаи дуюм бошад агар 1385 ҷамъи 1195, чунки аз назар ба мағозаи якум дар мағозаи дуюм ҳам қадари зиёд шакар фиристода шуд, яъне ки 5 тоннаи мо ин 5000 килограмм мебошад. минус мекунем 1195 минус мешавад ба 1385 минуси 1195 баробар. хуб, баробар. агар ҳама инро минус кардем, чанд мемонад? ҳама минус кардем, ба мо мемонад 1225 мешавад. 1225 кг ва 1225 дар авро чӣ кор мекунем? Интихоб мекунем. мегузарем ба машқи 179. аз анборе ки дар он ҳам картошка захира кард. дар ин ҷо картошкаро гирифта ба ҷои шакар картошка мондагӣ ҳастанд. ин ҳамон мисоли 178 аст.
ва метавонед ки мустақилона ҳал кунед. боре ки дар он захира кард. Ин низ ба машқи 179 монанд аст. Метавонед ки ҳал кунед. 181 низ ба мон монанд аст. 182 низ бисёр ҳам оддӣ аст. Ҳал карда метавонед. Мегузарем ба машқи 183. китоби якум 256 саҳифа ва китоби дуюм 239 саҳифа иборат аст. китоби сеюм ба ҳосили ҷамъи саҳифаҳои китобҳои якум дуюм 3 маротиба кам саҳифа дорад. китоби сеюм аз чанд саҳифа иборат аст? хуб 256 ҷамъи 239 тақсими 3 мекунем. тақсими 3 ва ин баробар мешавад ба x. хуб x баробар ҷамъ мекунем, тақсим мекунем, ин мешавад 165. ин ҷавоби b мешавад ва ҷавоби b-ро дар машқи 183 интихоб мекунем. дар ин ҷо пуштакар чунин гуфта шудааст ва формулаи суръатро агар мо нависем s тақсими t мешавад. ин формулаи суръат, ин масофа, ин вақт, ин пуштакар суръат. хуб чӣ кор кардан лозим аст дар ин ҷо? дар ин ҷо пуштакар мо бояд ҷобем яъне ки 6 километр дар 5 соат бошад. агар ин мешавад 12 километр дар 1 соат, яъне ки дар 1 соат 12 километр тай мекардааст. агар гӯем ки 3 километр ҳамроҳ шуд, яъне ки мо 12 ҷамъи 3 кунем, ин 15 мешавад. яъне ки ҷамъи 3 километр соат кунем, ин мешавад 15 километр соат. хуб бояд мо чӣ кор кунем ки ҳаминро то 60 километр барорем. агар мо 15ро ба 4 зарб кунем, ҳам суръат ҳам махраҷро, ин мешавад 60 километр, яъне ки 60 километрро метавонад дар 4 соат чӣ кор кунад? тай кунад. агар мо 3 километр соат суръат чӣ кор кунем? ҳамроҳ кунем. ва ин мешавад ҷавоби 4а. 184аро интихоб мекунем, яъне ки 4 соат чӣ кор мешавад? дар 4 соат тай мекунад. 185 ду тайёра бо суръати яхела ҳаракат карда яке 4 соат дигара 6 соат парвоз намуд. агар тайёраи дуюм назар ба якум 1600 км зиёдтар масофаро тай намуда бошад, тайёраи якум чанд километр масофаро тай намуд? хуб формулаи суръати мо ҳаст v баробар s тақсими t. ва дар ин ҷо пуштакар суръати якуми тайёра мешавад s тақсими 4 соат, чунки 4 соат парвоз кардааст ва s-и дуюмо пуштакар онҳо бо яхела суръат бароим суръатҳоро баробар мекунем. s-и ду пуштакар ин мешавад 6 соат. хуб яъне ки дар ин ҷо ҳаст v1 баробари v2. v1 мо ин аст ва v2 мо ин аст. хуб ва s-и дуи мо бошад агар ин баробар мешавад ба s-и 1 ҷамъи 1600, чунки 1600 километр ба тайёраи якум роҳро тай намудааст. ва агар мо ба ҷои s-и 2 ҳаминро гузорем, мешавад s-и 1 тақсими 4 соат баробар s-и 1 ҷамъи 1600 тақсими 6 соат. соат ба соат меравад ва s-и 1-ро бояд мо ёбем. аз ин ҷо мемонад s-и 1 баробар 4 s-и 1 ҷамъи 1600 зарби 4 ва дар ин ҷо 6s мемонад. яъне ки инро ба ин зарб мекунем, инро ба ин. хуб 2s-и 1 баробар мешавад 1600 зарби 4. 2-ро ба 4 тақсим кардем, дар ин ҷо 2 мемонад. s-и 1 баробар мешавад ба 3200 километр. хуб 3200 километр дар ҷавоби d аст, интихоб мекунем. мегузарем ба машқи 186. шомолбозон 65 нафаранд, яъне ки ҳамаашона. агар миқдори писарон назар ба духтарон 11 нафар бештар бошад, чанд нафар писар шомолбозӣ мекунад? x ҷамъи y, x миқдори писарбачаҳо, y миқдори духтарбачаҳо, ҳамаи онҳо ба 65 баробар аст миқдорашон. ва гуфта шудааст ки миқдори писарон назар ба духтарон 11 нафар бештар аст. агар мо чӣ кор кунем? агар мо аз миқдори бачагон духтаронро тарк кунем, ин ба 11 баробар мешавад. яъне ки миқдори бачаҳо 11 баробар зиёд аст ва ин мешавад системаи муодилаҳо. дар ин ҷо пуштакар меёбем x баробар мешавад 11 ҷамъи y ва дар ин ҷо мемонем дар якумаш
11 ҷамъи y баробари 65. хуб y баробар мешавад тақсими 2, так дар ин ҷо мешавад 54 ва y баробари 27 мешавад. x боштагар 11 ҷамъи 27 ин баробар мешавад 38 ва ҷавоб 38 аст, яъне ки 38 писар шомилбозӣ мекунад. агар варзишгар дар 3 дақиқа ҳамқа масофаро давида бошад, ҳамаи масофаро дар чанд дақиқа медавад. агар бинед, агар чунин касрӣ бошад, агар тақсими 10 ин қисмаш аст. агар бутунаш гӯем, агар пурраҳа ин мешавад 1. ҳама вақт пуррааш мешавад 1, яъне ки ҳамаш 100%аш ин мешавад 100%аш. масалан бояд гиред дар 3 дақиқа ана ҳами қад чикор кард, ҳиссаи масофаро тай кард. ҳамаи масофа ин 1 мешавад, ҳамаи масофа ва ин x мешавад. ҳамаи масофаро гуфтааст ки дар чанд дақиқа тай мекунад. хуб x мешавад дар ин ҷо 3 тақсими 10, дар ин ҷо 3 зарби 1 мемонад баробар тақсими 3 тақсими 10 метавонем нависта. касри 1 ба ҳолати худ, касри 2 чапана зарб мекунем, дар мобайнашон мемонад, зарб мемонад. биёед як бори дига нависам. так 3 тақсими 10 мешавад баробар касри 1 ба ҳолати худ, касри 2 чапана, вале дар ин ҷо тақсим аст, ҳозир муоқиба мекунем. касри 1 ба ҳолати худ, касри 2 чапана, 3 ба 3 ихтисор мешаванд, чунки ягон дар ин ҷо зарб аст, мемонад тақсими 10, яъне ки дар 10 дақиқа. ва ҷавоби биро дар машқи 187 интихоб мекунем. мегузарем ба машқи 188. 3 тақсими 5 се квадрат си. хонанда 3 тақсими 5 се си квадратро, яъне ки си квадрат ин ҳамааш аст, ин як бутун аст. ва 3 тақсими 5 так 3 тақсими 5 я 3 тақсими 5. так хонанда амқи ранг кард, чанд квадрат ранг ранг карда шуд, яъне ки чанд квадратро мо ёбем. сияш ин ҳамааш аст, сияш ин ҳамааш мебошад, яъне ки си квадрат ин 1 мешавад ва 3 тақсими 5аш чанд мешавад? x. наоборот, то есть 3 тақсими 5аш ин x квадрат мешавад. x баробар мешавад си зарби 3 тақсими 5 тақсими 1 баробар. хуб си ба 5 тақсим мешавад, ба 6 мерасад, дар ин ҷо 18 мемонад, яъне ки 18. ҷавоби сиро интихоб мекунем дар машқи 188 ва мегузарем ба машқи 189. дар ин ҷо гуфта шудааст ки агар автомобил дар 2 соат ҳамқа ҳиссаи масофаро тай кунад, ҳамаи масофаро дар чанд соат тай мекунад? яъне ки ҳамаи масофа 1 аст ва x соат аст, ҳамаи масофа дар x соат тай мекунад. 2 тақсими 7ашро дар 2 соат тай кардааст, x баробар мешавад 2 тақсими 7 дар ин ҷо 2 зарби 1 баробар касри 1 ба ҳолати худ, касри 2 менависем чапана. хуб 7 тақсими 2 мешавад, 2 мераванд, 7 соат мемонад ва ҷавоби сиро дар машқи 189 интихоб мекунем. мегузарем ба машқи 190. массаи ангишт дар як вагони қатора 60 тонн аст. дар як вагони қатора мошини боркаш дар як хати сайр 2 тақсими 10 ҳиссаи ангишти як вагонро бурда метавонад, яъне ки агар як вагон 60 тонна дошта бошад, агар мошини боркаш дар як хати сайр ҳамқа, биёед ёбем ки ин чанд мешавад. ин пуррааш 1 мешавад ва 2 тақсими 10 ҳиссааш ин x мешавад. агар ин x-ро ёбем, агар 60 зарби 2 тақсими 10 мешавад тақсими 1. ин ба ин меравад ва дар ин ҷо 6 мемонад, 6 градус 12 тонн, яъне ки дар як хати сайр ин мана ҳамин мешавад 12 тонн, яъне ки дар як хати сайр мошини боркаш 12 тонн ангишт мебурдааст. мошини боркаш дар чанд хати сайр ангишти 5 то чунин вагонро бурда метавонад, яъне ки агар як вагон 60 тонн дошта бошад, агар 5аш зарби 60 мекунем, 5 300 тонн, яъне ки 300 тоннро дар чанд хати сайр бурда метавонад. агар 12 тоннаро дар як хати сайр барад, агар 300 тоннаро дар x хати сайр мебарад ва x баробар мешавад 300 тақсими 12. 12 тақсими 300 кунем чанд мешавад? 2 мерасад. 2 баъдан 24
بعدا 6 мерасад. خب якум 2 дюйм 6 мешавад. 26 не 26 бисёр зиёдтар мешавад. 25 тугре мегирад. 25 мемонад. Яъне ки дар 25 хатсайр бурда метавонад. хуб то дарсҳои оянда.